Ӯ ҳеҷ гоҳ маро намефаҳмад, ҳеҷ гоҳ. Вале агар нарафтам, фикр накун, ки роҳи рафтанро намедонистам. Агар хиёнат накардам, фикр накун, ки ба касе лозим набудам. Агар бахшидамат, фикр накун, ки сода будам. Агар ҳама чиро барот мегуфтам, фикр накун, ки тарсу будам. Агар ҳамеша аз ту иҷозат мегирифтам, фикр накун, ки аз ман беҳтаре будӣ. Агар чанд сол мунтазират будам, фикр накун, ки нодон будам. Агар диламро шикастиву чизе нагуфтам, фикр накун, ки бехаёл будам. Эй девона, ман фақат дӯста доштам, чизе ки ту ҳеҷ гоҳ даркаш намекардӣ. Ту як беэҳсосӣ, беэҳсос.